расомӣ барои ман ин зебоист, ин маънои зиндагии ман аст. Ман берасму берасомӣ зиндагӣ карда наметавонам. зиёд шудани рассомҳо ба фикри ман ин дар бораи пешрафти санъати тоҷик гап мезанад. Чӣ қадаре ки мутахассисони соҳаи санъат зиёд бошанд, ин барои пешрафти ҷомеа, барои пешрафти фарҳангу санъат барои мо хуб аст. Ин яъне ки санъати мо тараққӣ карда истодааст. дар деворо расм кашидан яъне фақат зебоӣ офаридан аст. Вақте ки ман мусаввара тасвир мекунам, яъне картина, ягон композитсия тасвир мекунам, дар он ҷо албатта ки ман ягон философия дорад ва ягон фикри худ ман мехоҳам ба мардум нишон диҳам, ё ки ягон проблемае ки ҳаст дар зиндагии худам ё ки дар зиндагии мардум, ҷомеа, онро ба воситаи мусаввараҳои худ ман мехоҳам ба мардум нишон диҳам. Тарҳи либос, барои чӣ ман тарҳи либос қати сару кор дорам? Мехоҳам, ман ки зебопараст ҳастам, мехоҳам ки зебоиро ба мардум пешниҳод кунам.